بسیار با پول بسیار به وطنت گردیدی. دوستانی عزیز و مهربان، السلام علیکم. امیدوارم که همه شما خوب هستین، صحت و سلامت هستین. این نوارها ای وطن، ای شهر کولوبند. در اینجا در فرودگاه شهر کولوب نزدیکان من پدر و مادرم، جیانکم، خواهرکم جمع شدگیان و یا فرزند کلانی خواهر موزونه را الهام جانم به روسیه به کارکنی گسیل کردستند. الهام جان гарчанде ки маълумоти олӣ доштагӣ боша, лекин чихеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст дар Тоҷикистон ҳам хеле коре ки мисол ҳам бихӯрӣ, ҳам бипӯшӣ, ҳам бо барои зангирӣ ҷамъ кунӣ. Барои ҳамин имрӯз раи Россияро пеш гирифтестай. Фарзанд вақти калон шуд, мегӯям парончак мешава, айлонаш парида мерава ростай. бори нахуст илҳом ҷон хонаи падару модара, оғӯши гарми модара тарк кардак. ин ба модар ва ҳам ба фарзанд бисёр ҳам мушкил аст. дар инҷа илҳомҷон дуои падару модар, дуои бобоҷонаш, дуои момаҷонаша гирифт. роҳи ғарибиро пеш гирифт. бо як ғариби дигар дар қатори мо зиёд шуд. ба ҳамаш мо шукрона мекунем. бале дӯстони азиз, мо дар ҳар куҷое ки набошем, дуои падару модар ҳамеша тошаи роҳи моанд. бигузор аллоҳи меҳрубон онҳоро ҳамеша дар болои сари мо нигаҳбон бошаду моро ҳам дар ғарибиҳо нигаҳбон шаваду соқу саломат бо дасти пур ба ватан, ба назди падару модар, ба назди наздикони худ баргардем. Очаҷон розиша меган Россия хубай. چرتوتی مو بالا بچه اکای فتحولا در مسکو ویس داره میگه برون ترسیه اوچه رسیه میرن میخواهی پول دار شبون از همه بالا شبون میخواهی پول دار شبون از همه بالا شبون رنگی دیگر پیکام ما ماشین سوار شوم اوچه رسیه میرم. Салом, дӯстони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастен, сеҳату саломат ҳастен. Ман Сабринаям. Дар комментариё нависонден ки ҷойи кори мара, ҷойи кори хидмама нишон битум. Ман кати акам кор мекунам. ҷойи кори акам да инами отдел да ман кор мекунам. Отдели ручной. Ина берун. Инами отделда ман кор мекунам. Ман эҷада чӣ мекунам? Клей мекунам, конверто, архел, инамтари карточкора раскладывать мекунам, ина карточко заказ мекунам. Ҳай, примерно архел, ами карточкора примерно 40,000 заказ кардам. Бояд ягон 100 чи
карточкора ҷобаҷо кунӣ. Инамтари ба коробка. Инамтари дӯстони азиз. Ина. Ма ҷои коримда 2 бор обед мекунам. Соати 12, соати 5. Инам инҷода ҳар хел цехҳо ҳастай. Цехи ручной работа, цехи чӣ резчик, ну бумагора чӣ мекуна итари мебра. Ина дӯстони азиз, цехи печат ҳастай. Ина иҷода ҳар хел аппаратҳо. Инамтари дӯстони азиз. Театралка сар шидай, ма то театралка сар шидана ма ҳар рӯз кор мекардам. Театралка сар шид, ма 2 бор як ҳафтада отдих мегирам. Рӯзи ҷумъада и рӯзи чоршанба. Инамтари дӯстони азиз, бо шумо албат мепурсен, ту чӣ як умр ҳамин кор мекунӣ? Всё, 13 сола шидай тамом, мактаб тамом? Не, дӯстони азиз. И подработкаи барои чӣ? Каникул. Барои ки ман каникул биромадам. Кай ки мактаб шавам, ма чӣ подработкамо мемонам, мактаб мехонам. Хеле ма гуфтагӣ будам, ма журналист мешавам, ма образование мегирам, худо хоҳад. Инамтари дӯстони азиз. Инамтари. Ҳай дӯстони азиз. дӯстони азиз, дар инҷа боша ман дар автобусам тарафи шаҳр рафтистам. имрӯз рӯзи шанбеай, гуфтам як тарафи шаҳр бирам МФЦ барои насибу шодчиам меояд ба наздикӣ. Чӣ кунем? Барои регистратсия 3 моҳа карданаш бояд ки пешакӣ очерат мегирифтай бо аввали хел набуд. Ози одам бисёр шидагие барои документ кардан. Ҳамаи ами чиопурай МФЦ куҷое мерай, фақат одамо барои чӣ документ кардан иммигрантҳо пешакӣ очерат мегиранд. Барои то 3 августа ё ки то 3 сентябра муҳлат додагиянд ки бояд ки ҳама документ кунад. Агар касе документ кардагӣ набоша, депортатсияш мекунанд мегӯянд. Инами хел барои ҳамин пешакӣ очерат гирифтам дар корай. Оли очам наёмада, ман насиб боша мерам очератш мегирам. Инами хел. Ина иҷа ман автобус қатъи ози рафтестам. Имрӯз чӣ кардистам? Мошини қатъи нарафтестам, дадаш кордай, Сабринани кордай. Ма барои ҳамин қана наметавонам тез видео карда, барое ки кори давлат мисол бо кори хона ози ягон ёрдамчӣ надорам. Сабрина кордай. Бо инами хеле бо вақтҳои выходноим ягон чимда бо ай пайи коробори дига мешам. Хеле видеокунида ман вақти бисёр намеёвам. Хай агар ягон видеои осонаки боша, мисол бемонтаж кардан, монтажу хақӣ набоша, хай мемонам. Инами хел дӯстони азиз, бо дар комментария як кас нависондагӣ буд ки дар бораи апаҷон, дар бораи чӣ хел гражданство гирифтаантон камтар маълумот медоден. Хай хоҳари азиз, мо барвақт гирифтагием гражданство соли 2006. Вақти мо омадагӣ будем соли 2002, мисол у қодами хеле бисёр набудак. Гражданство гирифтан дар ин воқа бисёр одам хеле чӣ намекардак, набудак. Мо чӣ хел гирифтем? Фарзандом майда буданд. Мо дар як ҷо хона снимат мекардем, як компирда. Аммо компир фақат моро чӣ мекард? Пропискаи 3 моҳа мекард. Нағзе буд ки фақат ами 2-3 рӯз монданда ба прописка тамом шидана меомад худаш мегуфт ки мегуфт ки нам хеле числада пропискаи шумо тамом мешава, регистратсиятуно чӣ мекунем? Тайёр шем бирем бо продлитш кунем. Хаям хел бечора ҳар 3 моҳ пас продлит мекард, уже дар ҷонаш задак. Баъд гуфт ки намешава ки хел як бора ма чанд сола шуморо бикунам, дигари хел ҳар 3 моҳ пас мисол чӣ накунем, нарем ба муҷарраб. Баъд гуфтем ки хай мисол фаҳмидем, гуфтем ки хеле 3 сола вақти амо вақта мешидай ки чӣ кунеда, времени проживание кунӣ. Баъд ҳамин хел документҳомона спурдем барои времени проживание. 3 соламон прописка кардак, учен дар паспорти ҳами тоҷики печати ҳами 3 соларо мезаданд. Паспорти ма, паспорти шавҳарам дазадам печата. Фарзандом хай қатъи худмон заявленида, қатъи ма буданд заявленида, як бора ваёне гирифтам времени проживание.
Ученда фақат ам хеле чӣ буд, пас времени проживания метавонистӣ ки гражданство уже заявление бидӣ. Баъд уже мо да гражданство заявление додем. 6 моҳ пас уже гражданствомон тайёр шид. Тамом рафтем, паспорта гирифтем. Лекин дӯстони азиз, аввал чӣ хел буд? Аввал хел набуд ки мисол бирай тайёрак, ягон юристра бигира грамотна, мисол заявлениета бинависа, пир кина хеле бланкада, бирай биспорӣ хеле набуд. Ами ҳар бор худмон пир мекардем. Мисол хай агар як ҳарфашни мисол хато мешид, айсара мегардонданд, очератода мешидем. Ҳамчунин хеле очерати живой очерат буд. Мерафтем, мешиштем, медромадем, хай як кор ҷавоб гирифта чӣ мекардем? Агар як ҳарфашни мисол як вергла, як нуқташни як ҷуда хато мешид, дарав як дахтари хеле чӣ буда соз набуд, дарав чӣ мекард, қабул намекард, документора мегардонд. Айсара хеле як нервотрёбка буда. Ҳамчунин қати кӯдако мисол як лави шарда, мисол барои мисол духтури чӣ буд, калоно буда, мерафтем анализ меспордем, бо ҳам кӯдакони отдельно бо як лави шар, дигада бо барои кӯдако отдельно мерафтем. Инами хел хай мо худмон ба қувваи худмон бигем гирифтагием. Ҳамаша мо ягон посредник, ягон сумдодагӣ нестем. Мисол мо ягон даже ягон коробка конфет, ягон касафадарка кардагӣ набудем, барои ки як духтараки бисёр серьёзне буд, онҷа шиштагӣ буд. Мисол ягон борни ягон кас ягон коробка конфетш намедод, намегирифтак. Барои ҳамин мо ҳамаша ба қувваи худмон кардагием, ҳамаша мисол ба қонунӣ. оли ягон каса мо мепирсам, ма доим ҳамин гапа мегӯям ки ма дар ҳамин Россия чанд соли наистодагием, 19 сол шид, ягон бор мо бе мисол қонун зиндагӣ кардагӣ нестем, фақат аз рӯи қонун, фақат ҳама вақт ҳам хеле пропискаи 3 моҳа, регистратсияи 3 моҳарани мисол ҳамашани ҳам хел аз рӯи қонуну қоида мекардем. Хеле фалшиви мо ягон бор кардагӣ набудем. Инами хел баъд гражданство гирифтем. Инами хел дӯстони азиз, мо 15 солае ки гражданини Россияем, 19 солае ки дар Россия зиндагӣ мекунем. Чанд боро гуфтагӣ будам мутавоҷиама ки мисол солҳои пеш ки биёянд, мисол шанс доранд мисол айқафои ма гражданини Россия шаванд, барои пенсияи нағз гирифтан, бо айқафои во фарзандои дигаршон бишаванд. Лекин насиби тақдир набуда, розӣ нашиданд. Баъди хайна чанд сол фарзандо уговоричон карданд, розӣ шиданд. Отам ку розӣ нашидак, очам хай омада ина мекунад насиб боша, видно жительстваша мегира. Отам шӯхӣ мекунад, мега ки хай аму пенсияи очат ба ҳар дуона басай. Очат мега албат метахай марани, мега хеле шӯхӣ мекунад. Инами хел насиб боша, хай меояд рӯзои наздик чӣ мекунад. Баъд қатиш бунами хел даводав мекунем. иншоаллоҳ ки ҳамаи корро соз мешавад. дӯстони азиз, аз шумо бисёр ҳам миннатдорам ки канали маро дастгирӣ мекунед, дар канали мо даромада тамошо мекунед, наворҳои моро, комментарияҳои нағз менависед. аз суханҳои шумо бисёр ҳам шод мешавам. аз суханҳои нағзи шумо. хай агар дар мобайни 100 та комментарияи нағз 1-2 та комментария бад мебоша, мисол ма ба дил намегирам, мисол хафаи бадне намешам. барое ки мо бояд ки пеша як влога мондан, пеша ягон видеора мондан, хуб худмон фикр кунем ки мисол оқибаташ чӣ мешавад. ба ҳамаи гапи пасту баланд бояд ки мо тайёр бошем. чанд қа одами ҳастай ҳамон қадар фикру ақидаай. мисол на танҳо подписчикои худат, мисол вақте ки видеора ки мемонӣ, тамоми одам метавонад ки тамошо кунад, тамоми кас метавонад ки мисол фикру ақидаи худша бинависад. барои ин бояд ки мо ба ҳамаш тайёр бошем, ба гапҳои пасту баланд ба дил нагирем ва онҳоро бояд ки мо ба инобат бигирем. фикри ҳар яки шуморо оянда бо мисол камбудиҳои худмон ислоҳ кунем. агар мо мисол хафа шем ҳар як гапда, лучши мисол видео намонем, ин корда хубуш заниматся накунем. инами хел дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо ман мехоҳам ки видеои имрӯзаи худмонро ба охир бирасонам. дар ҳар куҷое ки бошен, сарбаланд бошен, хонаобод бошен, худтонро ва наздикотонро ҳамеша эҳтиёт кунед. хайр.